мебошем. Масала мо дар асоси пешниҳодҳои мо масъалаи ё баланд бардоштан ё надоштани тарифи нерӯи барқарории муҳофизатӣ қарор медиҳем. Бояд қайд кард ки пеш аз ҳам бояд қайд кард ки хадамоти инҳисорӣ бо пешниҳоди маҳкамати ваколатдор тарифҳои нерӯи барқарор кардан ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул карда мешавад ва масъалаи баланд бардоштани нерӯи бардоштан вобаста ба масъалаи мазкур ман ҳоло мехостам суханам ба сардори раёсати назид монополияти ва масъалаи мазкур пешниҳод меомад қайд кардем ки як гурӯҳи кори масъалаи мазкур кор кардагӣ буд ва таклиф пешниҳодро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон манзур кардем. ҳозир дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад бои хулосаи нигоҳи ягон филои ба ин масъала ягон мувофиқа ягон чиз кардагӣ нестем масъалаи баланд бардоштани тарифи нерӯи барқарорӣ масъалаи иҷтимоӣ мебошад. Барои ҳамин мо хулосаи гап дар сари нарх набуд, гап дар сари ҳаҷми фоиз буд ки то кадом андоза мо метавонем бо назардошти таъмини хароҷотҳои ҳамин корхонаи мазкур то чанд фоиза баланд шудани нарх мебошад. мо расман хулосаи худамонро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин дар дораи гурӯҳи корӣ пули муқаррар карда шудааст. хулоса уже дар ҳукумат вазорати идораҳо ки буд гурӯҳи хориҷа вазорати идораҳо шушта кардааст хулосо ҳархела вазоратҳои дахлдори ҷумҳурӣ барои ҳамин ҳар як вазорат пешниҳоди ҳукумат ина мегирад дар даираи ҳамин ки хароҷот агар мо бигирем шумо медонед ки ҷамъияти саҳомии ҳамин банки тоҷик ҳозир зараровар аст. Лекин агар мо ҳозир ҳамна агар бигем ки нархша барорим дар ҳамон мешавад. Барои ҳамин мо ҷиҳати иҷтимоии ҳамин аҳолиро ба назар гирифта вазорати идораҳо пешниҳод шуда ки ҳукумат мо ҷанбаст назар дорем. Хорошо, ҳамин сол нарх баланд мешавад ё не тарифи? Номаълум, не қарор ҳукумат қарор.